ҳаёти гузаштакаме рӯирем нақлом нахостум ба гӯшта расонум ӯ қассоли азобма хостум каме нақл када расонум таърифома ба фикрам расидак вақтчамина ҳамун рӯз шам омад ишқи ҷавонӣ ва давраи донишҷӯима тайёрӣ нақл кунам та каме даври ошиқима сабаби ӯ қассол бе ту хориҷ шавима тайёрӣ ки бугум та даже то шинос шавимам ай ҳаёти гузашта каме рӯирем нақлом нахостум ба гӯшта расонум ӯ қассоли азобма хостум каме нақл када расонум таърифома ба фикрам расидак вақтчамина ҳамун рӯз шам омад ишқи ҷавонӣ ва давраи донишҷӯима тайёрӣ нақл кунам та каме даври ошиқима сабаби ӯ қассол бе ту хориҷ шавима тайёрӣ ки бугум та даже то шинос шавимам ки нафсат камбағалда немекашид бой бачода фахри баландат қадр дошта же байни гапзанода ваъдаҳои дуруғат мурд байни қассолда кофтум ҳатто наёфтум та байни заошниёдам мато қабуд кадестам донишгоҳ аз сабр гуфта шишта ақиби партада зих кашида расм та айдурӣ нигоҳ када фақат як гапи хабарта ду солай надидам талек мепурсам дугоната ки чода боша созай чи ба хабарш нестай ма ёдиш кадам бугӯша фаҳмониш ки сухтестам бугӯш ки баъди рафтани ту ҳолям беарусай буд кадесем курса ҳолям ту гуфта месӯза бугӯша ки чи бада ақл миқа номардӣ кад ма бояд мегирифтум шахес бархастум ғарӣ кад надид хат як хотирша наг лахес беақлӣ кад хчаку майли не ки ҳаёти мара кайфӣ кад ки ма ҳар як дақиқа ҳатто орзуи диданша мекадам ёд меовардам петачок да бусиданша ба ҷои сигарет кучем бӯи атриш бид димоғ да ба ҷои виски ва кальян меҳри ӯ бид петачок да сӯи хонаш бид заёб да ки зайни наброяд телаш ки характери туфта дошт мекиштак ма амиф пелаш ба худо ёди пеш меҷиқа ахире дил медара ки олям дур када натонистам ғами нилуфара ай ҳаёти гузашта каме рӯиреб нақлом нахостум ба гӯшта расонум ӯ қассоли азобма хостум каме нақл када расонум таърифома ба фикрам расидак вақтчамина ҳамун рӯз шам омад ишқи ҷавонӣ ва давраи донишҷӯима тайёрӣ нақл кунам та каме даври ошиқима сабаби ӯ қассол бе ту хориҷ шавима тайёрӣ ки бугум та даже то шинос шавима